овозхони ансамбли замони шӯҳратёр Мавҷи Вахш Ғунчагул Давлатова бо ин тарона машҳур гардида буд. рӯзе мешиб ки як бор не ду бор не қариб ман як 5-6 бор ҳамин суруда мехондам. суруде ки ман ӯро тамошо кардам мухлиси Ғунчагул гаштам дар вақти мактабхониям. шаби маҳтоб шаби ёронай ёрум нез ҷигарум бирёнай дастмол медузам дастмоли зебо зеби дасти ёрум бошад мекардам агар дар олами равшан намебудӣ. чандин таронаҳо дар иҷрои Ғунчагул Давлатова шинохта шудаву барои мардум дӯстдоштанӣ гардида буданд. Мавҷи Вахш низ бисёр як ғулғулаву туғёни шӯҳратёр доштанд ки байни мардум таъбу завқ ва набзи ҷомеа қарор доштанд. симо ва садои ин овозхони хушсадоро дӯстдорони суруду мусиқӣ ба ҳунарманди зинданом Муқаддас Набиева шабоҳат мекарданд. суруд мехонам модари пайдо мешавад меояд ба пеши ман мана оғӯшта мегирад буса мекунад Ғунчагул мегӯяд дар симҳои шумо Муқаддас Набиёро мебинам. баъд фаҳмидам ки ин модари Муқаддас Набиёва будааст. шарораи хотираҳо зишқи дири наи мо агар аз ту ёд ояд дилам ба фарёд ояд ба ҳар ҷое ту бошӣ ёди ман кун. Ғунчагул Давлатова мехоҳад ансамбли Мавҷи Вахшро дубора эҳё намояд. бар сарум шали зарафшоне шапарка кулмои тобоне. дар барномаи навбатии ҳунар аз ҳунару ҳунарварии овозхони хушовоз Ғунчагул Давлатова қисса хоҳем кард. тоҷикистон модари ҷони ман ҳастӣ. шоми якшанбе танҳо дар телевизиони душанбе. ба ёру дӯстон бубар саломи оташини мо.